рӯзи ҳабдаҳуми май бар асари лағзидан ва ба болои хонаҳо фурӯ рафтани як тепа дар деҳаи дархони ҷамоати исмоили сомони ноҳияи деваштич панҷ нафар ба ҳалокат расидааст аз ситоди ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи деваштич ба азия плюс гуфтанд ки қурбониёни ин ҳодисаи табиӣ ду модар яке сивю се ва дигаре бистусесола ва се кӯдак ки яке яксола ва дуи дигар даҳ ва ёздаҳсола буданд мебошанд гуфта мешавад ки дар хонаи зери хок монда соҳиби хона мунаввара тураева ҳамроҳи фарзандонаш асилмурод эшонқулов ва суннатулло эшонқулов ва ҳамсояи онҳо азиза ҳасанова бо кӯдаки яксолааш абдузоҳир ёқубзода ҷонбохтанд шарафҷон азизов муовини сардори ситоди ҳолатҳои фавқулодаи ноҳияи девашиш гуфтааст ки ҷасадҳоро низ фи рӯзи ҳабдауи май аз зери хокуллои теппа берун оварда ба пайвандонашон супориданд ӯ сабаби ин ҳодисаи табииро обёрии зиёди боғ ном бурд кидар натиҷа қабати замин нам кашида боиси канда шудани теппаи хокӣ шудааст қурбониёни ин ҳодиса субҳи имрӯз дар оромгоҳи ҷамоати исмоили сомонӣ девашрич ба хок супорида мешаванд